ассалому алайкум бародарои азиз. Мехоҳам ки дар ҳамин рӯзи хунукӣ як-ду суханаки хунук нисбати ба ном баъзе бародаро, ба ном баъзе рафиқо, ҷуруҳои номарди неблагодарни бизанам. Боварӣ дорам ки аксарияти мову шумо ҳам хел рафиқ, ҷура ба ном бародар дорем. Алҳамдулиллоҳ мегӯм ки ман худам дар ҳамин шабу рӯз як кас шидагам. О мегӯям ки волк одинокӣ. Чем айсата ҷура рафиқи балабол дам худ тоқа боши вай хубтару беҳтарай. Алҳамдулиллоҳ мегӯм ки ма тесарак ай ҳамаш хидмат кардам. То зангшу назани занг намезананд, как будто ты муттаҳамӣ. Не. Ашибка ваёй хатои ваёй. Лекин ман алҳамдулиллоҳ ба худам фаҳмидам ки ваё чиян, киян, барои чиян дар гирди гӯшаи мо. Хоб, ҳамин қаша бидонед бародарои азиз ки ай ҳамин хитон монде ку ай ҳама мемонед. И ҷура рафиқ бародар ба ном бародар ё ҳамаш дурӯғ. Ай хито намонед. Баъд ҳамун рафиқҳо тоба кардам худо дипагонаанд. Дар пеши мо як бародари дигара пас мезананд. Не ки мегарди ӯ синигаҳ мекунӣ, қатъи ҳамун одаме ки дар пеши мо пас зад, гапҳои қабеҳ зад, гуфт ки мо ай пиштия вай ба ҳамҷоҳо задем, қатъи ҳамай бо рафту омад, шитаи пулачои худисай. И ҷои марда ки нишон метиҳад. Субҳаналлоҳ, барои анаму қа Аллоҳ шуморо задагия ки яктон ду намешавад. Шармандаи кам мешавӣ, шармандаи рӯзи қиёмат мешавӣ, шармандаи ҳама тараф мешавӣ. Аллоҳ ҳамаро ҳидоят кунад. Хитона эҳтиёт кунед. Ҷоҳои мо лечени гаймарид, ҳиҷома, фита бочка, массаж дар тарафи метро Беломорский, дар тарафи Тоҷикистон, Зарафшон, Доминок. Номро дар толи экран муроҷиат кунед. Салому алайкум.